салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, бисёр хоҳиш карда будем ки хеле буд навор нест аями бархто мода нишонтен. Марҳамат чунин навор пешниҳоди шумо мегарда. Инаин 530 сомонашай. То охири навора тамошо кунед, ман арзонашам шумода нишон метем. Марҳамат анамино ҳамаш 530 сомон. Диде чиқа королевский бархтои разноцветный рангои зиёд омадагиай. Ози шакли шодашам нишон метамтона, метавонед интихоб кунед. Рангоша бинед, ҳамаи ранго ҳастай, чи закия, чи талхабарг, чи сиренивӣ, чи ранге ки мехоҳед, хулас ки ҳастай иҷада. Анаи ранга мепирсидан, набуд, ози омадай. Нигоҳ кунед, чи хе интихоб бисёрай. ҳамаи ҳамино 530 машай. Ана ҳози ман шумода бо арзоноша нишон метиҳам. Се намуд амирӯз дар навор мешава. Кадом намуде ки хитонда дар кор боша нависе. Инаи розовиам набуд, ини хеле розови берангтараш омадай. Хулас нигоҳ кунед, чӣ рангакош бисёрай. Инами 530 сомона, шакли овезонаш. Марҳамат, хоҳишмандо. Кадом рангиш дар корай на? Бисёр рангай, ҳамаш овезон нестай, вале дигар рангоша чӣ хеле ки дидед, ма нишон додам шумода. Накиткаҳоям ҳастанд. Накиткаҳо ҷудогуна 350 сомон андохтаро. Марҳамат, ҳози агар поёнда боша ягонташа ма нишон метим. Инҷа чанд намуд фасон дора. Ана тамошобинони азиз, инаи намудош бошад арзона. Ҳози аз индам арзонтарша ма шумода нишон метим. Нигоҳ кунед. Инаино 420 маяй. Мана. То охири навора тамошо кунед. Аз инда арзоншам ҳастай. Анам қадар ранг дора 420 сома. Манаи кабутай. Мана бардовӣ, сиренивӣ, зард. Хулоса инами рангоям 420 сомаш. Мана то инамҷара ҳозир бо ма шумода арзонша нишон метам. На ба ёд бигиред, 420 сома буд. Ана инош бошад дӯстони азиз, 300 сомонаян. Метиска оригинал гуфта фурухтестен, инамияй. Мана ино барош чандан? Яку чилай. Мена барошон яку чил. Инами ранго ҳастай. То инамҷара ҳам хелеяй нархш, то инами бардовира 300 сомаяй. Марҳамат, хоҳишмандо, агар дар кор бошад барои тӯи маъракаҳода мондан, мана королевский бархтои метиска. Аи ваёш чандай, инаи қисми поёнаш чандай барош? Анаи ёш ягу 20. Ами чору ваёш. Чору 420 сомонаш, ягу 20 будай барош. Мана айни 530 сомонаш ягу чилай барош. Амирам ба назар гиред духтаракои азиз, ҳангоми харидорӣ кардам. Хулас бо ҳамин навори имрӯза ҷамъ бас мешавад. Хайр.